я приехал в Москву по заданию украинской спецслужбы. Я приехал, потом я покупал самокат, и через несколько месяцев приехал вещи для бомбы. Я это тоже принимал, потом все готовили и поставили дом, рядом дом генералом. И потом, когда он вышел дома, я нажимал кнопку. Почему я сделал это дело? Для чего? Меня предлагали $100 000. ассалому алейкум бародари азиз, умедворим ки хуб ҳастен, сог саломат ҳастен. бародарҷоно, хоҳиш мекунем навора паҳн кунен, навора лайк монен, бародарҷоно комментҳои хуб бинависонен. илтимос бародаро, ҳамин навор адсила 5 ё ки 6 минут мерава, яъне ки бародаро як чизеро барои худтонаву барои худмона бигирем. бародарое ки навора аз пеш тамошо карден, бародари узбек аст, аз узбекистон ҳаст. бародарҷоно, шумо дидестен ки кадом бародарое ки дидан ва дидестан ки як генерали корона каштагиам, ки чанд қадар планироват кардагианд, схема каштагия ки чикор кандар конеста самокатои электрони қати меоя мақсад чиш меканамура мекафонанушда бародарон. ай генерал бародари азиз доненаш, агар тамошош бисёр кар бошед, мақсад мешносанаш ки медонанаш ки беҳад ҳамин кори чида ба кори худаш сахт дида, яъне бародари азиз. ва бародари азиз, нигаҳ кунед ки ҳамин бача бародарон, ма хоҳиш мекунам аз шумо ки масъалаи комментарияда бо эҳтиёт бошед. комментҳои баъд нанависонем бародари азиз. бародаро, давлатдорай, соҳибмулкай, як касра як гап бигӯ, намедонӣ дигар куҷора биқапӣ. ба ҳамин хотир бародарҷоно, комментҳои баъд нанависонем. просто навора паҳн кунем ки ҳамин навор ба дигар бародарое ки намефаҳманд, бачаҳои ёше ки намефаҳманд, яъне ки бифаҳманд ҳамин масъалаора. ина нигаҳ кунед ки барои $100,000 омад генерала кишт, омаи киштаеш, кафондаеш. хоб чӣ мешава оқибати ҳамин? $100,000 ӯ ба куҷо мерава? ба кӣ мераса? кӣ мехираш? як умре ҳаста, падар модараш дар азоб аст. ина бачаи 29 сола, 29, як умре ҳаст, падар модараш азоб мекаша, як умре ҳаст, ҳеҷ ка даҳани дари хонааш намедроя. шумо медонед ки баъд пасаи ира чӣ номхати мегиранаш? ҳамаша шумо худтон медонед бародари азиз. барои чӣ ҳамин корои нолозим кида дар кора бародари азиз? кида? мисол меорем бародари азиз, ҳамин шахсоне ки аз аврупо, аз дигар давлатҳо ки ҳастанд, умуман ино ҳамашон корои ҳамусунанд бародаро. ино ҳамашон ҳамин корои схемое ки ҷанг мешава, ход барои мигрант боша, ход барои чизе боша набоша, ҳамин чизо аз ҳамун тарафанд. аз ҳамун тараф ки як шӯриши ғавғо дозанд, як чиз дозанд ки ҳамин мардум бечораҳо дар азоб. бадбахте ки ҷиноят мекуна, касе ки бошад ҷиноят мекуна, мебаранд мешунанш, не ки залалиш дар мардуми бегуноҳ мераса, муҳоҷир да мераса. зарариш дар мардуме ки бечора як нони хӯрдан ели меёва, залалиш дар анаво мерасад. фаҳмидем бародари азиз? бародари азиз, масъалаи телеграмам, масъалаи ҳамин каналҳое ки против ҳамисан гап мезананд, бародаро, на подписатсия кунен, на лайкш монен, на дастгиришон кунен, на комментш бинависонен. умуман аз ҳамин чизо дурӣ биҷӯен. умуман дур бигирен худтона аз ҳамин чизо бародари азиз. як чизе ҳаста ки бача ҷабр ба ҷони худат барои чӣ мекунӣ? ба худо қасам инами устолда мехелми ора мешина, инам хеле устолда шиштагиай, парвой на муҳоҷир дора, на парвой падар модари ту дора, на парвой акав додар дора, на парвой худ дора. о мегад ту шери наре бо худ марам сиёҳанӣ кунан, сиёҳанӣ мекунан. чизора бисёр дидестем. неки як масъалае ҳаст ки бародари азиз, барои чӣ барои ҷони худтон ҷабр меорен? ин амира нигаҳ кун ки ина рафтай ҳамин кора кардай.
برای $100,000 در مو самокатҳои электронӣ модаи таркандаро гирифта зада бурда чиха нақша кашида вале бо Аллоҳ худаш медона ки пасаи коро бо ки шиштагия бо коми дигаша бо нақапа набаранд аки и кор ҳамия як каса қапид баъд бо дигариша меёвад дигаре то тамоми ҷоша меёванд ба ҳамун хотир бародари азиз аз ҳамин хел корҳо аз ҳамин хел чизо дурӣ биҷӯен мардум як регистратсияда фаршиви меқапанад намедонӣ ки куҷора қапам ягон кас фоидат намекунад ягон кас халосат ка наметавонад на блогераш на як кас дигаш ягонташ ҳадди ақал ғами ҷони хита бихир ҳадди ақал ғами ҷонта накунен бо гуфтесамтон дарму давлатҳои дигар шиштагиян барои чӣ зидди ҳаму давлатҳо намекунанд як видео намекунанд бародар чӣ дар уҷа проблема нестай дар уҷа проблемаҳо намекунанд дар уҷа корои ғайҷ намекунанд барои чӣ зидди ҳаму давлатҳо якташ ҳадди ақал як видео намекунанд барои чӣ барое ки медонанд чӣ коршон мекунанд ира шумо худтон прекрасно медонед ки чӣ коршон мекунанд а барои чӣ шумо ҷони худтона дар азоб меоред мепартоед падару модаратона меоред дар як чоҳе мепартоед ки як умр азоб мекашанд барои чӣ як чанд рӯз пеш як 4 бародари худмона як бародари тоҷики дигар дар ҳамин хел корҳо неки ӯ бадбахт худаш ин кора карда неки 4 бачаи тоҷика паставид кардан гирифтан бурданаш ки паставид кард ҳаму бародари тоҷик кардаеш ҳаму бадбахт кардаеш ҳаму кардаеш ина дар иш чӣ мегем бародари азиз яъне ки бозичаи дасти ҳар кас нашем бародари азиз фреб нахӯрем на бидро ҳамуҷа на лайкаш бимон на комментарияш бимон бар ҷони худат залал дорад чӣ дар кор дар ҳамуҷа ту медори ҳамин кора мекунӣ бародари азиз ҳар касе ки аз ӯ тарафо аз ӯ сон и тараф видео мекунад яъне ки Москвара исна видео мекунанд гап мезананд худ ё ки Тоҷикистона видео мекунанд гап мезананд шумо яқин бидонед ки бародаро уно ҷошон хела гарм аст ҷои уно гарм аст унора ҳеҷ кас ягон кор карда наметавонад барои чӣ барое ки уно рафтанд уно пуштивон доранд унора нигаҳшон мекунанд ту кӣ дорӣ тара мегӯяд шери нар падешкаш мекунӣ дар охир меояд ҷабр ҳама дар сари ту мешавад чӣ дар кор ҳамин хел коро бародари азиз барои ҳамқа бародарҷоно эҳтиёт кунед шумо диден может паса и кор аниқ ва дар аниқ проблема камтар зиёдтар мешавад эҳтиёт кунем бародари азиз оле бародари азиз мегем ки мо ҳами границара да инами границара пример биёрем граница бародарое ки граница мераванд меоянд оле мегӯянд ки телефон набар ё ки як телефони дига як телефони як каси дигар валлоҳи қасам шоҳиди ҳамин чизм ки шоҳиди ҳамин ҳодисаем ки телефони нав мегирӣ мераи бародари азиз 10 сол 20 сол депортат мекунанд мегӯянд телефони кӯҳнат ку покиза худ ҳамин чизора сахти бад гирифтесан накунин ҳамин чизора накунин ё ки и чизош ё ки масъалаи границашда рафтем да ки бародаро ай фурсати муносиби истифода мебарам ё ки масъалаое ки ягон чизои фахши фоҳишагӣ тамошо мекунем накунем бародарҷонам оли 1 январ қонуни нав биромадияй қонуни нав бояд биброяд бояд имзош кунам бояд биброяд нигаҳ кунем ки бародаро ин ҳамин симкартҳое ки шумо мегирен симкарта худи бояд ба номи шахс боша та симкартара мисол ман симкартара мегирам симкарта бояд ба номи ман боша аз ӯ симкарта тура дар любой ҷо любой хел чӣ кори кунӣ накунӣ тура мефаҳманд ки чӣ кор мекунӣ чӣ кор накунӣ аккаунт через симкарта мешавад через номер мешавад ҳамаи ҳамин чизо дар ҳамин номер дохил мешаванд барои ҳамқа бародарҷонон ҳамин хитона ба дасти хитон ранҷи азоб натен падар модаратона хитон ба дасти хитон накушед худо нигаҳбонтон бошад.